ассалому алейкум дӯстони азиз, сазе назен саломати хубай духтарако ҳамқа куртои хушрӯ абая бад шарфои фасон омадагай тоза бори Дубай инчунин бори Тошкент ҳам ҳастай. То охири навора тамошо кунен. Амин нархошон аз 150 сомон сар мешада. Двойкои фасона 150 сомон кардагиян. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм риад мешава. Риади магазинои шишагӣ 108 магазин. Рақамошон ҳам мемонам, доставка доранд духтаро. Бисёр чизоро акса кардагиян. Ина марҳамат, то охири навора тамошо кунен. Боварӣ дорум писандтон мебиёя. Аввал сар мекунем аз борои Дубай новинкаҳо. Бинен чӣ куртои хушрӯ. Ино нархошон 600 сомона. 600 сомонай фасони бадай духтаро. Ҳамаи расветкаҳош ҳастай бо танада хушрӯ метова. Ина марҳамат, каседа дар корай дар тобистон ба ҳазур мепӯшен духтарако. Ина расветкаҳошон мана бинен чӣ хушрӯан. Ана стилоям фасона. Иёш чандан? Инаи модело 700 сомонай бо арзон мешава. Анаи 700 сомонош ҳамқа хушрӯ духтарако. Саб букакай дар тобистон мепӯшен. Мана ина 600 сомаша. Расветкаҳои хушрӯ 600 сомара бинен духтарако. Ҳамаи рангош омадагиай. Мана бинен ягонҷо рафтанда варианти беҳтарин. Ина беҳтарин новинка омадагиай духтарако. Успед кунен. Ана бад инаи киртаяй. Киртара бинен духтарако. Киртаи мисол вечерни. И чанд сомай? 600 сомонай бори Дубай духтаро бо арзон мешава. Нигоҳ кунен чихе сабукакай дар тобистон мепӯшен. Ин вариантҳо ҳамаш тобистонай духтаро. Ина нигоҳ кунен да чихе киртакои фасон манахе. Ёш чанд бошанд? 600 сомония. Ина марамат бо барои арзон шиданаш метавонен хичонда нависен духтаро. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Хушмода арзон мекунан. Мана нигоҳ кунен охи чихе куртои фасон. Ҳамаш моли Дубай. Ана баъд бо двойкаҳои фасон астай. Тройка, ино бо шарф доранд. Арганза. Ё чанд сомон? Ино 550 сомон. Ва духтаро ина 800 сомон буданд. Да хотиртон астай. Ҳозир бошад и тройкаҳо 550 сомон шидагай. Ина расветкаҳош. И тарафта расветка бисёр доштаи духтаро бинен. ҳамаи ҳамин 550 бинен духтаро. Да хотир дошта бошед наворои пеша 800-850 сомон буд ҳатто. Ҳозир бошад 550 сомон пешниҳод шидагай. Ина нигоҳ кунен. Кирта, абая, ҳама намуд арганзаҳо ҳастай. Ҳозир арганза мода шидагай дар тобистон. Ина метавонен биёен нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шидестай дар магазини 108 бозори Корвон, тарафи Тилобозор, тарафи Пажарка, якм дарвоза, риади магазинои шишагӣ мешава 108 магазин. Мана ҳамаи ҳамин абая, курта, ина мино нархошон чандиян? 700 сомон. Инаи моделаш 700 сомон. Ина 1000 сомона 700 сомон шидагай. Хулос ина ино бо кори дастӣ дора, на? Ино чанд сомон? Иям тройка духтаро кори дастӣ дора. Саб букак арганза 550 сомонай бо расветка дора. Чихе боӣ метова, хушрӯ метова духтаро. Ҳозир як киртара 400-500 медузанд. Мисол кори дастӣ дошта боша. Иҷада шумо тройка бори Дубай метонен ки ҳамин нархи гирен. Бо ай пеш биёен духтаро. Вариант беҳад бисёрай. Ана ҳозир боша двойкаошон нишон метиҳем. Ира бинен двойка ана брукошон катян. Нархошон чандай? Ва духтаро бинен 150 сомон двойкара кардагиян. Паплинакай саб буки хушрӯ қатша бинен. Охи чихе дарозай? духтаро 250 бахшиш 250 сомонай. Ҳозир 150 сомашам нишон метем. И дароза 250 кати брукошонай. Анаи моделош бошад 150 сомона. Мана нигоҳ кунен. Ишам фасонай хушрӯай. Аз инам расветка доранд. Ҳами 150. Мана сиёшам ҳаст духтаро. И сиёш боиқа фасона, сиё сафед. Аҷоибо духтаро. Ино 150. Инош бошад дарозош 250 сомон. Марамат размеро ҳастай. Барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунен. Ана ҳаст киртои 150 сомона. Ира бинен духтаро. 150 сомонай беҳад фасонай духча бинен чихе хушрӯчай. Мана ҳама стило ҳастай. Чинда овардагиян ҳамаш гулои хушрӯ дора. Ина нигоҳ кунен. Ана баъд инаи хе киртои стилои туркӣ ҳастай. Капшондор. Нархҳои ино
нархҳои ино 300 сомон. 300 сомон ай чанд та расветка. Нигоҳ кунед капюшон дора, капюшонош бо тур дора. Аҷоибот фасона ина остиношонам. Ина чанд та расветка. Духтаро метавонед нависен, бо шумода хушрӯ карда сурат равон мекунанд, баъд интихоб кунен. Куртои сафед, абайяҳои сафедам ҳастай. Касе дар кора духтарако бисёр сафед пӯшанд. Ина ҳастай. Метавонед аз иноям гирен. Ино чандан? 250. Ина 250 сомонан. Стилошанам ҳамаша турки духтагӣ фасонак. Шодака большимерка. Большимерка размерош калони хушрӯ будай духтарако. Марҳамат, ина метавонен омада ай пеш бо бинен расветка дора. Диден расветкоша? Мана сабз аста, иш аст. Хулас 4 та расветкаи хушрӯ. Инчунин духтарако. Ипекои итальянка. Ҳама ҷода 300 280 буд. Иҷада ҳозир чанд сомон? 250 сомон кардаган. Духтуш аҷоиботай. Мана нигоҳ кунен. Остинош хеле омадагиай бо пешакаш ҳамхе нигиндор. Аҷоиб фасон расветка бисёр доранд. Метавонед нависен, бо суратошам мепартоен, интихоб кунен. Ҳам размерош хушрӯай, ҳам расветкош фасонай духтаро. Бадене платья бо ҳаста. Ё чанда? Ино 300 бори хитой. Бори хитой будай 300 сомон. Материалш аҷоибот хушрӯ. тамошобинони азиз, ира бинен хушрӯгиша 150 сомон духтаро. Ҳам қафасонан, ҳам материалш ғавси хушрӯай, ҳам рангошон яркияй. Ина марҳамат 150 сомон шидагиай. Паплини беҳад сифати баланд. Дар кор боша духтаро, рақамошон ҳаст. муроҷиат кунен, бо шумода мефаҳмонанд. 150 сомон кирта бисёр аиҷада. Ина бо биёен хитон як бор бинен. Ина ин моделёра нигоҳ куненда, ҳамира бисёриё мепурсанд. Ина мино ҳамаш 150 сомонӣ. Мана духтарако дер накарда ҳатман биёену бинен. Баъд духтаро як намуд анамихе шарфи Дубай омадай, ҳамиқа хушрӯ, ҳам материалш фасон, ҳам фасонша бинен худ чӣ фасонаки хушрӯай. Мана чанд та расветка 180 сомон асар намеафта. Ина тоза Дубай духтарако чанд та расветкаи фасон. Ина бинен охирангоша хушрӯан, ҳамаш хушрӯан 180 сомон. Расветкои беҳтарин дора. Ина духтаро гулошам аҳамиятен ҳархелаяй. Кадомеша мегирен 180 сомонӣ. Ана баъд духтаро ина ин моделора боша 150 сомонӣ кардаган. Аллакай кам мондагиян. Ина духтаро 150 сомон иёям қимат будана. Ҳозир аксия шидагия 150 сомон. Ино тоза бори Дубай. Мана нигоҳ кунед бо вишивка дорай. Аҷоиб хушрӯан, ҳама шарфошон оригиналай. Кадомиш дар кор мешава, скриншот кунен равон кунен, дарава как шумода доставка мекунанд. Аз ино камон духтаро ба назар бигирем, бори новинкай омад дарава как гирифтаншона. Успед кунен кадомиш маъқул меша, скриншот карда партоен.